Салом алейкум бародаро. Бародаро, видеоро бодиха тамошо кунен. То, што ма мисол видеои ки мисол плитои ки ҷазир партофтумтон бисёр ҳар гап мегеву ҳар чӣ менависе. Бародарҷоно, ҳамин гапҳо дар кор нест. Ма да як рӯз чандтао плитао мебиёрем. Не ки ҳамин ҳоле ки мисол инам хеле ҷазирии ки мисол ина нигоҳ кунен ҷазириша. ҳамиё да назди шумо ё шумо да биёрам ба ҷои ма шумо бошен чикор мекунед? ина мисол чикор мекунед? Не ки ман мисол чӣ нагуфтам, ина вақте ки ремонт мекунам ина меҷоам ҳама ҷом ҷазир мешавад. ина нигоҳ кун. Не ки ман ҳамиёро ба дастам меқапам ва чизо мекунам. ина мемеҳ ҳамаш мисол ҷазирия, ҳамаш ана қайлаи хойлия. Просто шумо ҳарчи мегин, просто ба ҷои ма шумо бошен. Шумо чӣ кор мекунед? Барои мисол гапҳои қабеҳ нанависед. Ма пеши ма бисёр мебиём ҳамду. Не ки мардум ҳамин ҷазир, ин хеле ҷазир истифода мебаранд. Фикр намекунад ки ҳамин пеши усто барам усто чӣ мега? Мисол ма чӣ ҳис мекунӣ дар пеши усто? Барои медрои хонат бисёрш плитара метиянта мега бар мисол сос кун. А шумо нигоҳ намекунӣ аҳволша. Як бор аҳволи плитотона нигоҳ кунед. Бигӯед мисол ба кадом ҷавонмардид меёри ҳамун ҷазири, ҳамун занак гили чиза овардестиш, додестиш, хурдестай. Не ки ҳамун як бор нигоҳ кунед, ҳамун плитотона хушрӯ нигоҳ куна. Мисол бас бидагиз ба худо. Не ки комментария шумо намедонед ҳар чӣ навистан мегирем. Як бор ин ҳамин қонунҳоро худтон риоя кунед, ки мисол бидроен вақте плитара метиётон ҳо вазифатона мисол биёра пеши усто мисол меёрен. Не ки ҳамин як бор аҳамияте бигӯяд паъати дар ки ҷой мисол чира нигоҳ мекунӣ ки ҳамин плитара як қиндайта як допустим истифода бар як рӯғанак мепара бишаке тоза кунай барои худо. ин ҳамин ба номи худо ин ҳамин ҳозир ҷазирай, ин ҳамин ҷазирай. ҳамира овардай дарунша мега полни ремонт бикун. Ба худо запчастҳо ҳама темпен ҳама ҷоша чӣ кардам 100 сомон шуд. ин ҳамин 100 сомонда расход дора. ина нигоҳ кунед бародар. ина диден ки тен кафидагия. ина диден тен кафидагиай аями ҷазири нагрузка тож вазнин истифода мебаранд. ҳамин чизо мекафа ҷазир меша. ҳамин чизоро худтон серьёзно қабул кунед. як бор мардак шавен. ҳамин комментария маҳшара просто телефон дар дастунай ҳамин навистан мегире ҳарчия барои камтарак худтона ҳурмат кунед. фарқ надорам. ман ӯ комментария шуморо аҳамиятам наметам. ман просто барои чиз ки ҳамин хел чиза дин бор набиёрам пеши ман. ман ҳамин чизоро бача дар ҷонат мезанам. худ ту кая соз мекунӣ? Соз мекунем ҷоат бо соҳибаш парво надора соҳибашон. Просто гапа мардаки да. барои ҳамин тозак биёран культурни як роған мепара ку ам роғани худоиҷонӣ мепара ҷожда бишакене модароe апоe хоҳаро. ҳамин як парид ҷожда бишакаш иншолло да бача ҳамин чиз хушрӯ ба худо як аз плиташа роӣ кард. қасам хӯрдеста ки чанд сари сол шудаги ина аҳволи плиташа ина мемонам охири видеода бинен. ҳавай тамошо мекунам. ина видеоша ҳамин рӯз роӣ кард мадаки бародар ма плитоитара мебинам ба худо плитои ха ҷазир. ина мега ма дар ғарибиём. ина як сол гуфт намедонам фаромӯш кардам. ана мега ина плито аҳволи мара бин. бод сиб сирхиш кардагия специально нишонам дод видеора дар WhatsApp партофт. дидам вообще ягон камбунӣ надорад. ҳамхе тоза культурни озода бо плитои простояне. ба худо ҳар як роғаноро ҳами тоза карда бигарде ку ягон хед ба ҳами аҳвол ба ҳами чиз гирифтор намеша. ҳамин чӣ ина ман ҳамиёро ба дастам меқабам. ина мечаспа. ина ба худо ина нигоҳ кунед. ина дидед ина ҳама дастҳо ҷазир мешаванд. Не ки ҳамиёро гуфти гапо ман лесида гаштестам. ҳамиёро ман ҷонум метам соз мекунам ки ҳами ноумед нарава клиент айдаст натиҳем. не ки шумо садқаи ҳурмат шавед ба худо.
чем 100 сомон ин паада чикана я та нав шахар тоза нигоҳдор яке сух биёр бо культурнаш мегӯян тоза красивое да барои обод боше бародаро и суханои ма буд и дар дили ман чиз доштам гуфтамтон ободу сарбаланд боше хонаобод боше раҳмат барои тамошотон